Шу 400 бихарам. Шу 400. Чанд шу? Ҳардуш бора харидани ҷазман Не, ман харидани ҳам нақш шудуши гӯйда кошу. Ҳозир ба 10 хиросян. Гапи тӯри бача худши 4 хиран. Бачаш муноҷина? Навас. Навас. Ало 8.5 шудам. Ис ёшчи? 8.5 ҳазор сомон. Ако чанд шудами? 300 шуд. Чанд пул шуд? Амин худо. Сола. 5.5? 5.5 ҳазор сомон, а? Соле Исмоилов нависидагам мебуро. Бача чанд пул шуд аком? 57 кирам. Не, там ту шумо снимать косум не говорю. 5600, а? 5700. Бача навад. Бача навад чӣ? Чанд пул шудами? 36. 3600, а? Э гов маки ях хел буда. Гирангас. Ма шумо снимать косум не. 600. Чанд шуда сакоми? Да. Буғоз бойна? Ашма, ашма. Ашма, да. Аҷа чанд пул шу? Ам нақшу гӯед шу. Ман гӯсолхани ам хонада. 3 ҳазор сомон. Худоҷинча будааст. Ҳар се гӯсфанд чанд пул шуда? Нарх нашуд? Ако чанд пул шуда сами? 200. Чанд пул шуда сами? Се? 500. Ако чанд шуд? Ако чанд шуд ардуш? 16.5.